салом алейкум азизин, саломат хона ва сар бошед. Дар ҳамон чиз аз Ироқ баромадем, дар чӣ даромадан, чӣ ном дорад, дар Саудия даромадан. Автобусҳо ҳама гузаштана чиз чӣ ном дорад, таможне, ки одаморо бояд чӣ кунанд, мисол кабине мегзарем кардан тафтиш мекунанд, мардҳо аз он тараф тафтиш кардан, занакоро ин тараф. Ба вақте ки мо даромадем дорем таможни хоҳаракҳои саудист, ки бояд ки моро чӣ мекарданд, тафтиш мекардан, мегзаронанд. Бояд тафтиш мекунанд, баъд мебинанд, ки мегӯянд ки чанд сум дорем, чӣ дорем, декларатсия карда медиҳанд. Баъд мара пурсам, гуфтам ман сум надорам. Гуфтам да об метем бахши ташнашина ба забони арабӣ. Да гирдам омадан, ҳама духтарои Саудия ҷамъ шидаанд. Номат чие? Аз куҷоӣ? Да куҷо ту забони арабиро ёд гирифтӣ? Кани бугӯ, кани чанд сол ту арабиро хондӣ, да куҷо хондӣ? Ман гуфтам да Судон хондагим. Гуфт ҳамсояи мо да хонда. Хоб, та куҷоӣ? Ман гуфтам Тоҷикистон. Тамом, мо дар Тоҷикистон гу домод меёвӣ. Оҳо, гуфтам тоҷикистониҳош арабиро намедонанд. Не, кори мо нестай. Тоҷикистон мо да домод меёвем, мо қидда бояд шавем. Ту тарҷимон мешӣ, ту мо да аввал тарҷимонӣ мекунӣ, баъд мо тоҷикиро ёд мегирем, баъд домошавандо арабиро ёд мегиранд. Шӯхӣ кардем, хандем, чун араби шӯхӣ карда хандем, об оваран, обам нӯшидам. Гуфтам маҳари шумо қимата ҳеҷ гап не, мо маҳра барои шумо сабук мекунем. Барои тоҷикон ҳам хеле бо шӯхӣ кардан. Тоҷикон шумо мусалмонои воқеиен, ҳамин хел гапҳо шурӯъ гап зад. Не гуфт воқеӣ чи, не гуфт шумо да казак ҳастем, ки шумо мусалмони воқеӣ, ки забони арабиро ёд гирифтем. Забони арабиро гу мо арабем, не ки арабо аз ростӣ ки арабо ба забони адабӣ гап намезананд. Арабо ҳар як кишвар лаҳҷаи худша дорад, шеваи худша дорад. Ҳамине. Ман ба забони арабӣ да куҷо гап мезанам, ва мегӯям, ки забони арабӣ тоза гап мезанем. Мо забони Қуръон омӯхтагем. Барои иностранцҳо Арабистонда забони адабӣ Қуръонро меомӯзонанд, ки Қуръонро фаҳмиданашон осон шавад. Ҳамине. Баръи арабо гуфтанд, ки мо забони арабӣ тозаро мо худмон намедонем. Тоҷикои шумо гоя куҷо буданд забони арабиро? Ҳеҷ гап не, ба забони тоҷикиро ёд мегирем, бо гап мезанем, шӯхӣ кардан. Дар шӯхӣ буд, ки яке аз занак даромадам чиз кабинет. Ба гуфт, ки гуфт и чиз. Ӯ таможни бу Саудия ранги таможни не Россия хел пишти чӣ намебинанд. Дар кабинет медароӣ, дар кабинет мебинанд, бо айдар медароӣ, айдар мебароӣ. Хеле ҷои Арабистон Саудӣ барои чӣ? Барои дарои кабинет ва ё бе чӣ мегӯянд, бе румол мои саршон. Чӣ мегӯянд? Сарошон луч моро намекунанд. Бале. Бе румол. Баъд чиз кард. Яке занаки вай даромад, дар дасташ ҳамин хел кулоки вай сум, ҳамин хел қапидагӣ дар бағалаш. Ба гуфт, ки пурс, ки ӯ чӣ дар даст? Гуфт, ки это мои недам. Гуфт ҳамин хел гуфт. Ба ман гуфтам, ки намегиранд. Гуфтам сумои шуморо. Гуфтам намегиранд. Чизои шумо намегиранд чӣ? Пулай гуфт. И пули гуфт группамоне гуфт ҳамаша дасти ман додагиам, ки аз таможни бигзаронам ба битим шунанд. Гуфт сум боша, гуфт мо декларатсия карда бояд диратем. Ба гуфт декларатсия карда шумо дометиҳанд. Ҳамин тарҷима кардам модари доғистониро аз русӣ. Баъд гуфтам, ки русӣ, гуфтам ман гап мезанам, русӣ можно с вами? Баъд гуфт да, ба русӣ қади гап зад, ман русӣ гирифтам, тарҷима кардам. И бо хоҳарои араб ҳайрон шуданд, ки ба кадом забон гап дорӣ? Гуфтам ба забони русӣ. И ҳамшаҳриту нестай? Гуфтам не, ҳамватани ман нест. Ту забониро медонӣ? Гуфтам мо забони СССР ҳама ба русӣ, гуфтам ҳамдигаро мефаҳмем. Хай гуфт зур ку, тарҷима кардим. Аҳсанти гуфт офарин. Баъд ҳамин занаки доғистони спасибо большое гуфту гузашт рафту. Баъд ман баромадам. Баъд и занаки ҳамин доғистониро буд дар Мадинаи Мунаввара ба дасталои буд дидем, рӯбарӯ шудем. Вай иштада автобус сӯхта, ман нашинохтам. Вай маро шинохт, гуфт маро нашинохтӣ? Гуфтам не. Ту гуфт маро дар таможни ёрдам карда будӣ гуфт. Ман гуфтам гуфтам хай ман одам як бурда бошам, як ҷуда ёд мемонад. Ёрдам карда будӣ гуфт. Чӣ хай гуфт зур гуфт, ты такая молодец, молодчина, гуфт девочка молодец, умничка гуфт. Ман гуфтам раҳмат. Баъд ҳамонҷо медонӣ чӣ шудам? Дар он чиз столовый. Дар столовый бо як кори дигари шуд, нақлтон мекунам. Дар вақте ки ман он қадри ба забони русӣ шидам гап задам, омадам, ки стол холӣ истодагӣ буд. Шиштам, баъд ӯ омад рӯбарои ман шишт, ки русӣ гап задем. Бо ҳамонҷо буд мусалмонои тоҷику, ӯзбеку бо як кори дига кардам, нақлтон мекунам.